салом алейкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали специалист ҷеке. Бо шумо ҳастам усто ва анами навъҳое ки мебинед бародарони азиз, ҳамаш баҳри шумо мо кӯшиш кардесем ки яъне корҳомона ба навор гирифта нишонтон тем бинед ки мо чӣ гуна кор мекунем. яъне дар тарафҳои ғарибина бародарони азиз чӣ ки мебинед ҷа бания аст, мо наливной рехтем, наливноя яъне ордов кардем, яъне систи баъд гирехтем ки худаш осон аст, ҳавор мешавад бародарони азиз. инҷа ягон валик палик хайдаги нестем бародарони миравам моша ба даст рехтем. валик мешава ки дар як ҳолате ки агар ғавс брези баъд валика истифода барӣ мешава бародаро. ва дигар ҳолатҳода метавонед ки ордов яъне чӣ қадар сис кунед ҳамон қадар кор пеш мерава, вай худаш ҳавор шуда рафтан мегира. инҷа дар тавусти ашкаш безе буд ки сӯзиш кардем. Наден наливной мор на бародаро. Ина наливной. Ранги шишай бародаро. Грунтовка разадем. Шуридем рехтем ша. Тамом.